бахшида ба рӯзи ҷавонон дар шаҳраки донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон семинари илмии назариявии муҳаққиқони ҷавон таҳти унвони ҷавонон ва таҳкими истиқлолияти миллӣ баргузор шуд, ки дар он масъулин ва дигар неҳодҳои ҷамъиятӣ, олимони ҷавон, муҳаққиқон, магистрантон ширкат карда доир ба мавзӯъҳои ҷавонон, нерӯи созандаи миллат, нақши тарбияи ҳуқуқии ҷавонон дар шароити ташаккули давлати ҳуқуқбунёд, ҷавонон ва амнияти иттилоотӣ, саҳми ҷавонон дар таҳкими сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ маърузаҳо карданд. Дар рафти чорабинӣ таъкид шуд, ки дар ҷомеаи муосир нақш ва манзалати ҷавонони фаъол, донишманду хештаншинос бағоят муҳим буда, пешрафт, ташаккул ва муаррифии имкониятҳои зеҳнии ҷомеаро бидуни онҳо тасаввур кардан ғайриимкон аст. ҷавононро зарур аст, ки барои татбиқ кардани ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумату мамлакат ва пешгирӣ аз ҳама гуна зуҳуроти номатлуб ва гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ ва нигоҳ доштани як ҷомеаи солим ва чӣ хеле ки ҷаноби Олӣ таъкид мекунанд, Тоҷикистон ин кишвари ҷавонон аст ва 70% аҳолии мамлакатро ҷавонон ташкил мекунанд. аз ҳамин лиҳоз ба мо зарур аст, ки ҷавонон насли истиқлол беҳтару бештар фаъолият кунем. дар идомаи чорабинӣ саҳми пешвои миллатро ҷиҳати мақоми хоса пайдо кардани сиёсати давлатии ҷавонон дар ҷумҳурии Тоҷикистон бузургу назаррас арзёбӣ намуда, ҷавононро ҳамчун қувваи бузург, нерӯи созанда, ояндаи миллат ва захираи стратегии давлату ҳукумат эътироф кардани пешвои муаззами миллат, виқору ифтихори миллӣ ин қишри ояндасозро таҳким бахшида, эътимоди онҳоро ба фардои дурахшон қавӣ ва масъулияташонро баҳри ҳифзи дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ дучанд менамояд.